Сиришти хок аз санге ҷудо нест, вуҷуди одамият бехато нест. Хатоҷӯён, хатои худ биҷӯед, дар олам бехато ғайр аз Худо нест. Аз оташи охират намедорӣ бок, дар оби надомат нашудӣ ҳаргиз пок. Чун боди аҷал чароғи умрат бикушад, тарсам, ки туро зи нанг напзирад хок. Жил ты, бедную душу грехами губя, без раскаяния жил, никого не любя. И когда до своей доберешься могилы, отвернется, пожалуй, земля от тебя. Дар доирае комаду рафтани мост, онро на бидоят, на ниҳоят пайдост. Кас меназанад даме дар ин маъни рост, кин омадан аз куҷову рафтан ба куҷост. Некий круг заключил наш приход и уход, в нем конца и начала никто не найдет. И никто еще верно сказать не сумел нам, мы откуда пришли, что за гробом нас ждет. Бо ман ту ҳар он чӣ гӯӣ, аз кин гӯӣ, пайваста маро мутлиқу бедин гӯӣ. Ман худ муқирам бар он чӣ ҳастам, лекин инсоф бидеҳ, туро расад кингӯӣ. Ты при всех на меня накликаешь позор: я безбожник, я пьяница, чуть ли не вор. Я готов согласиться с твоими словами, но достоин ли ты выносить приговор? Бо ин ду-се нодон, ки чунон медонанд аз ҷаҳл, ки донои ҷаҳон эшонанд, хар бош, ки ин ҷамоа аз фарти харӣ ҳар ку на хар аст, кофираш мехонанд. Будешь в обществе гордых ученых ослов, постарайся ослом притвориться без слов, ибо каждого, кто не осел, эти дурни обвиняют немедля в подрыве основ. Бо мардуми покбозу оқил омез, аз ноаҳлон ҳазор фарсанг гурез. Гар заҳр диҳад туро хирадманд, бинӯш, гар нӯш диҳад, зи дасти ноаҳл бирез. Знайся только с достойными дружбы людьми, с подлецами не знайся, себя не срами. Если подлый лекарство нальет тебе, вылей, если мудрый подаст тебе яду, прими.